салом алайкум ба ҳама ҳаводорои ҳиҷома ва ба ҳама бародарое ки дар шаҳри Россия муҳоҷиранд. асос дар Санкт Петербург. Мо дар Санкт Петербург қарор дорем. Салом алайкум акаҷони ман. Арзен созен. Хуб ҳастен? Арзен. Мо вазифамонро фаромӯш накардем ва дар ҳамин ҷарам дар корхонаи Салоҳ ҳиҷомаем қарор дорем. ҳазор раҳмат акаи қори Салоҳда. Ма гуфтанем ки дар ҳамин ҷам ҳиҷома дорем. Нархи ҳиҷома 1000 сомая. Нархи ҳиҷома 1000 сомая. Кадом метро акаҷон? Метро Синой. Адресомон метро Синой площадь бародаро. Ай метро мебуред уже ҳамун худуд метони Салоҳ ҳиҷомаро бини. Агар ки нафаҳмидӣ ма рақамҳое ки дар зери экран меонам занг мезанӣ, пурра маълумот мегирӣ қатъи адресаш. Нархи я ҳиҷома 1000 рубла. Ғайри мо дукони хурдака ки хидмат надорем. Ина чӣ хеле дидестен хилти ва ҳастан чизо барои ҷоду даво ҳастанд, барои простатит, барои беспилоди, барои кожа, барои ҳама чӣ, даже барои зрени ҳам ҳаст. Инчунин ҷойнамозои китобои Қуръони электронӣ дорем. Ҷойнамозое ҳастанд ки созан, мисол ҳамчун қолинан. ҳаракат кунен барои ришани ҳама чӣ дорем, барои кожа ҳаракат кунен, биёен ва соҳиби яке аз давоҳо бишен. Аслан ҳиҷома беҳтарин кора. ҳаракат кунен ки ҳиҷомаро бигирен ақаллан як моҳда як бор ё 2 моҳда як бор. барое ки ман худам байни 1.5 моҳе ки дар Россия қарор дорам 3 бор ҳиҷома гирифтагим. як бор дар Питер, 2 бор дар шаҳри Москва. чизе ки дар Москва ҳастай, дар ҳамин Санкт Петербург ҳам ҳастай. метавонед ки бе ягон қини биен дар муддати 1 соат харидорӣ кунед. ягон гап гуфтанӣ боша акай Муҳаммадлоҷон? Марҳамат. Чизои даркҳои ҳазрат гуфтӣ, машааллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Биён иншоаллоҳ ки мо дар хизматим инҷо. обод бошем бародаро. ҳама намуди чизоро мо дорем. ба хости Аллоҳ ва ба сабаби ҳиҷома дӯстони азиз, шумо метавонед озод бошед ай дарди сар, ай асабоният, ай наркҳои зиёд дар рӯ, ай простатит ёки ай дард дар шонаҳо ва дар дасту по. барои табобат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экран шумо дидестен. дар шаҳри Москва, Санкт Петербург ва Екатеринбург. шифо дар дасти Аллоҳ ай бародарои азиз. неки суннати паёмбарӣ ҳиҷомаай ки метавонад шуморо ай наркҳои зиёд, дарди сар, асабоният, простатит, дард дар шонаҳо ёки хоб кардани дасту по наҷот диҳад. ва инчунин якчанд дороҳои гиёҳиро ширкати Салоҳ ҳиҷома барои шумо пешниҳод мекунад бародаро, ки барои тамоми дардҳо қариб ки фоида дорад. дар шаҳри Санкт Петербург, Москва ва Екатеринбург муроҷиат кунед, иншоаллоҳ ки дастрас мешавад. шифо дар дасти Аллоҳ ай бародарои азиз. неки суннати паёмбарӣ ҳиҷомаай ки метавонад шуморо ай наркҳои зиёд, дарди сар, асабоният, простатит, дард дар шонаҳо ёки хоб кардани дасту по наҷот диҳад. ва инчунин якчанд дороҳои гиёҳиро ширкати Салоҳ ҳиҷома барои шумо пешниҳод мекунад бародаро, ки барои тамоми дардҳо қариб ки фоида дорад. дар шаҳри Санкт Петербург, Москва ва Екатеринбург муроҷиат кунед, иншоаллоҳ ки дастрас мешавад. ба хости Аллоҳ ва ба сабаби ҳиҷома дӯстони азиз, шумо метавонед озод бошед ай дарди сар, ай асабоният, ай наркҳои зиёд дар рӯ, ай простатит ёки ай дард дар шонаҳо ва дар дасту по. барои табобат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экран шумо дидестен. дар шаҳри Москва, Санкт Петербург ва Екатеринбург.